расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук байни дуюм рақами рейтинг Ҷастин Гейҷе ва ҳаштум рақами рейтинг Рафаэл Физиев рӯзи 10 декабр дар турнири UFC 282. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ ва аз ҳама муҳим он аст ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунед. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов боварӣ надорад ки Камару Усман ба мисли пештара баргашта метавонад. биёед масалан любой ҷангуарро ба ҳисоб мегирем ки дар вақти қуллаи баландии карьераи ма баромад мекарданд. тақрибан аз соли 2015 то соли 2020 ягон тае аз онҳо дар ҷои пешинаашон истодагӣ нестанд. давраи ма гузашт, давраи онҳо низ гузаштааст, аммо онҳо баромад карданро идома дода истоданд. Нейт ва Фергюсон танҳо барои пулкоркунӣ ба муҳориба мебароянд. онҳо нияти чемпион шудан надоранд. шумо худатон хуб медонед ки онҳо аллакай ягон вақт чемпион шуда наметавонанд. ин чизро оиди Макгрегор ва Парье низ гуфта мешавад. Усман каме дертар ба UFC омад, аммо вақте ки одам натиҷаи даркории худро ба даст меорад, пас ҳар як дафъа барои ӯ ҳимояи камарбанд душвортар шудан мегирад, чунки солҳо рафтан мегиранд, ақваи ту боша кам шудан мегирад. дар қуллаи баландӣ вақти зиёд истодан дар кор нест, гуфтааст Нурмагомедов. ва дӯстон, чӣ хеле ки фаҳмиден Ҳабиб ҳоло ҳам дар ҳамон суханҳои худ истодааст ки ягон ҷангувар 2 маротиба ба қуллаи баландии карьера баромада наметавонад. аммо хиди Усман дигар гуна фикр мекунад ва боварӣ дорад ки баъди чунин мағлубият ӯ боз баргашта ва ғолиб шуда метавонад. ма дар ҳаяҷонам ки маро дар пеш чӣ интизор аст. ма имконият дорам ки ба одамон илҳом бахшам, мотиватсия диҳам, нишон диҳам ки баъди афтидан баргашта мешавад. мо бо Дана Вайт суҳбат мекунем ва мо мебинем ки дар кадом саҳна ин муҳорибаро ташкил карда мешавад. ман мехостам ки то охири сол боз як маротибаи дигар баромад кунам, аммо баъди чунин кори рухдода акнун ман аввалои соли оянда баромад кардан мехоҳам. ман мехоҳам ба Англия рафта дар он ҷо баромад кунам. худи Леон Эдвардс низ дар кишвари худ Англия баромад кардан мехоҳад. барои ҳамин Англия варианти беҳтарин аст, гуфтааст Усман. дӯстон, ба фикри худи шумо Камару Усман камарбанди худро баргардонда метавонад ё ин ки тамом вақти ӯ гузашт? метавонед фикротонро нависен. ана худи Леон Эдвардс боша зид нест ки бо Нейт Диаз реванш гузаронад ва гуфт ки ин кор дар кадом ҳолат рух дода метавонад. ман сахт умедворам ки Нейт ҳамзадро шикаст медиҳад. ана ҳамон вақт ман 100% ба Нейт имконият медодам. ин кори хеле аҷоиб мешуд. ман бо кафолат ба Нейт имконият медодам, чунки ӯ гангстери ҳақиқӣ аст. ӯ чӣ гуна одаме ҳаст ҳамон гуна мемонад. ӯ аз худ ягон касро намесозад. ман ин чизро баъди муҳориба ба ӯ гуфта будам. ӯ яке аз шахсоне ҳаст ки ин бозӣ ӯро тағйир надодааст. агар ӯ ҳамзадро шикаст дода тавонад, пас Нейт аниқ имконияти унвонии худро пайдо мекунад, гуфтааст Эдвардс. хотиррасон мекунем ки Леон Эдвардс ва Нейт Диаз соли 2021 дар турнири UFC 263 вохӯрда буданд ва дар ҳамон муҳориба Леон бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда буд. аммо дар панҷум раунд Нейт қариб буд ки Леонро шикаст диҳад. Диаз бо зарбаи даст Леонро ба нокдауни росто равон кард, аммо то анҷоми раунд якчанд сонияи дигар монда буд ва Диаз кори худро то охир ба анҷом расонида натавонист. акнун Нейтро рақиби хеле хатарноки ҷавони бебоғ дар симои Ҳамзат Чимаев интизор аст ки муҳорибаи онҳо аллакай рӯзи 11 сентябр дар турнири UFC 279 баргузор мегардад ва ғолиби ин муҳориба довталаби навбатӣ барои камарбанд шуда метавонад. ин чизро худи президенти UFC Дана Вайт тасдиқ карда буд. дӯстон, чӣ хеле ки ҳамамон медонем Камаруддин Усман беҳтарин ҷангуари панд фур панд ё ин ки ба тоҷикӣ беҳтарин ҷангуар новобаста аз вазн буд ва акнун баъди шикаст хӯрдан ҷои ӯро чемпиони вазни ним сабук Александр Волкановский гирифт.
акнун Александр Волкановский беҳтарин ҷангувар новобаста аз вазн аст. хотиррасон мекунем ки пеш аз Камару Усман дар он ҷо Ҳабиб Нурмагомедов буд, аммо Ҳабиб дар он ҷо вақти кам истод. ана пеш аз Ҳабиб дар он ҷо солҳои дароз Ҷон Ҷонс қарор дошт ва ӯ беҳтарин ҷангувар новобаста аз вазн буд. акнун навбати Волкановский омад. бисёриҳо интизор буданд ки баъди шикаст хӯрдани Камару Усман ҷои ӯро дар рейтинги паунд фор паунд Исраил Адесаня мегирад, аммо чӣ хеле ки мебинем ҷои ӯро Александр Волкановский гирифт. ба фикри шумо дӯстон, Александр Волкановский сазовор аст ки якум рақами паунд фор паунд бошад? ҳатман фикротонро нависед, дар канали мо обуна шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.